имрӯз мо як намуди ороиши мӯйро нишон медиҳем. Барои маъракаҳо ё барои тӯйҳо онро истифода мебинанд занони мо. Аз боло сар мекунем. Мӯи пешро ҷудо мекунем. Мӯи пешро ҷудо мекунем. Мӯйро начос карда ва он лак мекунем ва онро бо ҳамин тарз тоб мекунем. Бо ин асбоб мӯи сари ин духтарро ороиш медиҳем. Як қисми мӯйро гирифта аз он мекунем. Баъд аз он ки мо онро бо гул ороиш додем, мо метавонем ки бо махсус шпилкаҳое ки дар нугаш гул дошта бошад ё ин ки бо зарҳал ороиш диҳем.